Assalomu alaykum aka do'daru hamid daler ham bachak сураташда ҳами экранай ҳами одам банона золотой корона сум қарз гирифтагиай гирехтаги рафтаги баҷо шудагиай бигӯм ки духтарчаи ман касалай духтарчам дар балнесай очам касалай бояд тоҷикистон бурам на вақти ёдам ай ма сум золотой корона банона қарз гирифт ма ай урусо қарз гирифтам сума сипоридам ҳамаи чекош дар даст ман сумора сипоридам мара залов гирифтагиам мағози баромада наметонам ягон ҷо рафта наметонам сум надорам дар даминаи ҳазорта саг зиндагӣ дорам вазиятам безебай акаҷоно бовар накардем ҳатто ҷои кор ма чӣ хел кор мекунам чӣ хел корро мефармоям ҳамаша камера мекунам мепардомам ютубда илтимос акаҷоно агар боша акай ба нанг барномасе ки боша ки мо ҳам фикри духтаро ғариба кина мара камтар ёрдам битин акаҷон илтимос ҳами одама ёфта суми мара бигирен ҳами одам битин ма шумо ҳам хоҳиш дорам дига ма шумо ҳичи намехоҳам илтимос акаҷон мара камтар ёрдам битин духтарчам беморай очам беморай дига зурум намераса акаҷон